идомаи бахши чеҳраҳои мондагор. мирзо турсунзода, қисми дуввум. шоири бузург ва арбоби барҷастаи ҷамъиятӣ. дар бисёр шеърҳои абадзиндаи ӯ, махсусан дар достони баландмазмуни ҳасани аробакаш, таҳаввулоти азими сарнавишти миллати тоҷик дар асри гузашта бисёр дақиқ ва моҳирона тасвир шудааст. ҳамзамон бо ин, шоири башардӯст дар хонаи дили худ меҳру муҳаббати мардуми заҳматкаши ҷаҳонро низ ҷой дода буд. аз ин ҷост ки сухани пуреъҷози шоир ифодагари рӯҳи замон ва таҷассумгари дарду виҷдони аҳли башар буд. тасодуф нест ки тақдир ба зиммаи ӯ вазифа ва масъулияти пуршарафро гузошта буд, то мақсаду мароми зиндагиашро ба хизмати дӯстӣ ва бародарии мардуми олам, бахусус халқҳои осиё ва африқо бахшад. осори суханвари бузург, арбоби барҷастаи ҷамъиятӣ, мунодии сулҳу дӯстӣ, фарзанди арҷуманди миллати тоҷик, мирзо турсунзода саропо аз андешаҳои истиқлолхоҳӣ барои мардуми ҷафодидаи машриқзамин ва ваҳдати халқи ҷаҳон саршор аст. ӯ нахустин маротиба бо силсилаи ашъори марғуби қиссаи Ҳиндустон ба адабиёти ҷаҳонӣ пайваст ва ба дили мардуми некиродаи дунё роҳ ёфт. зеро ин асари ӯ бо баландии ғоя ва бадеият на танҳо ифодагари ормонҳои мардуми Ҳинд, балки мардуми озодихоҳи дунё буд. аз ин ҷост ки адиби бузурги Ҳинд, Мулк Роҷ Онанд, баъди мутолиаи ин асари шоири тоҷик бо сипоси самимӣ иқрор шуда буд: кош дар бораи Ҳиндустон ман мисли шоири тоҷик асаре менавиштам. шоир барҳақ фармуда буд ки шодам, аммо мехӯрам ғамҳои халқи дигаре. боз афзуда буд ки ошиёнгар мегузорӣ, дар дили инсон гузор. ин ишораҳо барномаи фаъолияти эҷодӣ ва рисолати шаҳрвандии ӯ буданд. аз ин ҷост ки мирзо турсунзода на танҳо ҳамчун шоири маҳбуби халқи тоҷик, балки чун арбоби матиниродаи роҳи сулҳу ваҳдат дар ақсои олам ном баровард. ба андешаи ман, дар баробари истеъдоди худодод, фарҳанг ва тамаддуни миллӣ, омӯзиши адабиёти ҳазорсола, олами маънавии мирзо турсунзодаро хеле пурғановат гардонида, ҷаҳонбиниашро фарохтар сохт. албатта ҳеҷ шахсият, алалхусус шахсияти оламшумуле, ба мисли устод Турсунзода дар ҷойи холӣ ба воя намерасад. шоири мубориз суннатҳои миллӣ, адабиёти шифоҳӣ ва классикии тоҷику форс, беҳтарин дастовардҳои адабиёти ҷаҳониро фаро гирифта, таҷрибаи эҷодии суханварони бузургро дар рӯзгор ва фаъолияти адабии худ корбаст кардааст. донишу таҷриба ва ситораи гарму дили пурмуҳаббат ба ӯ имкон доданд ки сабақҳои дипломатияи давлатӣ ва мардумиро ба ҳам моҳирона омезиш дода, дар гуфтор ва муомилаву муоширати худ бо табақаҳои мухталифи ҷомеа, сиёсатмадорон ва роҳбарони олирутбаи давлатҳои гуногуни ҷаҳон бо камоли донишмандӣ ва назокат риоя намояд. ин аст ки каломи муассиру ҷозибадори шоири шаҳири тоҷик дар ақсои гуногуни олам аз минбарҳои баланд садо дода маҳбубияти хоса касб кардааст. ғояҳои олии умуми инсонӣ, ҳифзи сулҳу амонӣ, ҳимояи манфиатҳои аҳли заҳмат, ҳисси масъулият нисбат ба сарнавишти инсон ва дӯстиву ҳамкории халқҳо дар ашъори мирзо Турсунзода бо камоли истеъдод ва санъати сухан ифода ёфтаанд. дар эҷодиёти мирзо Турсунзода мавзӯи ватан бо тамоми бузургӣ ва зебоияш тасвир шуда мақоми асосӣ дорад. силсилаи шеърҳои ба табиати диёр, манзараҳои нотакрор ва руду обшоронбахшидаи шоир самимияту садоқати ӯро ба сарзамини азизаш ифода месозанд. устод Турсунзода ба ҳайси раиси кумитаи якдилии халқҳои осиё ва африқо ва қосиди сулҳу дӯстӣ ба кишварҳои хурду бузурги дунё сафар мекард, лекин дар ҳама ҷо дили ӯ ба ёди ватан метапид. вале ман дар ҳама ҷо, дар ҳама кунҷу канори дар ҳамеша бо ватан будам, ҳамеша бо ватан масрур. шуморо дар нашрҳои дигар ба идомаи рӯзгор, осор ва корномаи мирзо Турсунзода
дар қисми дуввум шоири бузург ва арбоби барҷастаи ҷамъиятӣ шинос мекунем.